салом ба роғибони футболи тоҷик. Нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври 25-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон мегардонем. даври 25-ум даври пеш аз охирини мавсими имсолаи чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум буд. бозии марказиро дар ин давр муайян кардан мушкил буд, дар ҳоле ки бозиҳои дастаи парвоз ҳамчун бозии марказӣ унвон дода намешавад. онҳо аллакай чемпионанд ва бурду бохташон фикр мекунам он қадар аҳамияте надорад. аз дастаҳое ки нисбати дигарон зиёдтар кӯшиш мекунанд, ин ё тимҳои таҳхонаи ҷадваланд ё дастаҳои рақами 2 ва 3 ки барои рохат бозии гузаришӣ талоши зиёд мекарданд. аслан даври 25-ум зиёдтар барои моҳир ва сардори шаҳри Турсунзода аҳамияти хоса дошт. аз ин рӯ бозии аз ҳама муҳими давр ин дидори дастаҳои сардори шаҳри Турсунзода ва Шодмони Ҳисор буд. сардор дар ин рақобат метавонист бо кафолати 100% рохати бозии гузаришӣ бо яке аз дастаҳои ба истилоҳ аутсайдери ҷадвали Лигаи Олиро ба даст орад. аз ин рӯ Шодмон ҳам барои ӯ рақиби сабук ба ҳисоб намерафт. хулас даври 25-ум ба вазъияти аксарияти дастаҳо дар ҷадвал нуқтаи охирин гузошт ва дар ин нашри барнома фарохтар ҳарф мезанем. ишора кардем ки бозии дастаҳои Шодмони Ҳисор ва сардори шаҳри Турсунзода аз рақобатҳои марказии даври 25-ум ба ҳисоб мерафт. ғайри оне ки барои сардор ин вохӯрӣ аҳамияти хоса барои боқӣ мондан дар ҷадвали мусобиқаро дошт, ҳамчунин дербии водии Ҳисор ҳамавақт шӯру ғавғои алоҳидаро пушти чандин принсипҳо дар бар мегирифт. мегӯянд ки аз ҳама шикаст бихӯрем, аз як кас не. ана ҳамин бозӣ ба ҳамин мазмун баргузор мешуд. ин буд ки аз аввали рақобат футболбозони ҳарду тараф як бархурди воқеан ба ҷанг монандро ба роҳ монданд ва мухлисон ҳар лаҳза аз ғояти ҳуҷумҳои паёпаи тарафайн аз ҷой бармехестанд. аммо мисле ки ҳама чиз дар қисми аввали дидор хотима ёфт. футболбози дастаи сардор Раҷаббек Хушвақтов ба задани гол даст ёфт ва то охири рақобат дигар ҳисоби бозӣ тағйир наёфт. билохира дастаи сардор дар муқобили Шодмони Ҳисор ғалаба карду расман дар мавқеи дуюми мавсими имсолаи Лигаи Якуми Тоҷикистонро ҷамъбаст намуд. ҳуқуқи иштирок барои баргузор намудани бозии гузариширо пайдо кард. бозии навбатии дастаи парвози аллакай чемпион дар муқобили рангони ноҳияи рӯдакӣ буд. рақобати мазкур аз аввал муддаии маълум дошт, вале ба ҳар ҳол баъди чемпионии худ дастаи парвозро чунин пешгӯӣ мекарданд ки дар муқобили рангон шикаст мехӯрад. аммо тими фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд мисле ки дар муқобили рангон омодагии ҷиддитар дида будааст. фурсатҳои зиёди голзаниро ба вуҷуд меоварданд ва аз аксарияти он самаранок истифода мебурданд. худи рангон ҳам дар сафар бозии бад надошт. аз ин рақобат ҳамкорони мо сюжа омода карданд ки ҳоло якҷоя тамошо мекунем. дар даври 25-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум дастаи парвоз дар майдони худ дастаи рангонро қабул кард. ҳанӯз аз аввали рақобат футболбозони дастаи парвоз бартариятро ба даст гирифта аввалин имкониятро барои гол задан пайдо карданд. футболбози дастаи мазкур Алинур Ниёзбеков бо дарвозабон 1-1 баромад ва голи аввалин дидорро ба ҳадаф расонид. хуб, бояд бигӯем ки дастаи парвоз аллакай пеш аз анҷоми мавсим ҳамчун чемпиони имсолаи мавсими Лигаи Якуми Тоҷикистон эътироф гардидааст ва ду бозии боқимонда дар даврҳои минбаъда барои даста ҳарчанд аҳамияти хоса надорад, вале барои зиёдтар намудани омурҳои футболбозон бозингарони ин даста кӯшишҳои зиёд мекунанд ва ин кӯшиши дигарбораи футболбози дастаи парвоз Умедҷон Абдуллоев буд ки аз чанд нафар футболбозони дастаи рангон гузариш кард ва ба замин афтонида шуд, вале довар ба ин аҳамият надод ва ишора кард ки рафти рақобат бояд идома ёбад. ҳамчунин барои футболбози дигари дастаи мазкур Асадбек Ҷурабекзода як имконияти хеле хуби голзанӣ ба миён омад, вале футболбози мазкур аз иҷрои дурусти зарба задан ба хубӣ набаромад. ҳамчунин барои футболбозони дастаи рангона имкониятҳои хеле хуб буд, вале дар қисмати аввал фақат бо як голи дастаи парвоз бозингарони ҳар дуи дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюми рақобат бошад бозингарони дастаи парвоз боз ҳам имконияти хеле хуби голзаниро пайдо карда буданд ва Шаҳбон Наимов яке аз бозингарони дастаи парвоз аз партофти ҳамдастааш аз канори рости майдон имконияти хеле хуби голзаниро пайдо кард ва ҳамчунин созмон додани як ҳуҷуми барқосо аз ҷониби футболбозони дастаи парвоз ба миён омад ки аз гузариш аз чанд бозингари дастаи парвоз ба замин афтонидани Шаҳбон Наимов яке аз имкониятҳои хеле хуб барои футболбозони дастаи парвоз буд. дар ниҳоят бозингарони дастаи
рангон низ имконияти хеле хуб пайдо карданд ва зарбаи хеле хуб аз ҷониби футболбози ин даста Нуралӣ Ҳасанов ҷониби дарвозаи Парвоз равон карда шуд ки дарвозабони дастаи Парвоз аз баргардондани ин зарба ба хубӣ баромад. Акнун барои футболбозони дастаи Парвоз имконияти хеле хуби зарбазанӣ пайдо шуд ва Муҳаммадалӣ Азизбоев аз масофаи на он қадар наздик зарбаи хубе ҷониби дарвозаи Рангон равон кард ки билохира голи дуюми дастаи Парвоз ба самар расонида шуд ва тими фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд бо ҳисоби 2-0 ба пеш баромад. Ҳамчунин дар ин баробар Муҳаммадалӣ Азизбоев як гол ва як партофти головар ба самар расонид. Хуб, имконияти хеле хуб барои бозингарони дастаи Рангон ҳам ба миён меояд ва чӣ гуне ки мебинед ин имконият аллакай аз байн рафта мешавад ва дарвозабони дастаи Парвоз Аҳлиддин Ҳабибуллоев яке аз бозиҳои хеле хуби худро пушти сар мекунад. Дар ҳамин ҳолат футболбозони дастаи Парвоз иштибоҳи хеле кӯчак мекунанд ва Худоидод Узоков аз ин иштибоҳ истифода бурда голи ягонаи дастаи Рангонро ба самар мерасонад. Хуб, дӯстони азиз, чӣ гуне ки гуфтем дастаи Парвоз дар мавсими имсола аллакай ҳамчун чемпион эътироф гардидааст ва имконияти хеле хуб барои бозингарони дастаи Парвоз буд, вале имконияти охиринро дарвозабони дастаи Рангон аз байн бурд. яке аз дастаҳое ки дар рафти мавсим ба қавле андак дертар аз хоб бедор шуд, ин Сарои Камари 5 буд. агар онҳо аз аввал ҳамин гуна бозиҳои худро ба роҳ мемонданд, фикр мекунам ҳоло бо Парвоз даст ба гиребон буданд. дастаи Сарҳадчӣ низ аз тимҳои фаъол дар мавсими имсола буд. аз ин рӯ дидори ду дастаи хушсалиқа басо хушбинкунанда сипарӣ гардид. аз ҷониби ҳар дуи дастаҳо фурсатҳои зиёди голзанӣ ва имкониятҳои хуби ба дарвозаи якдигар наздикшавӣ хеле зиёд буд. Сарои Камар ҳоло дар мавқеи чоруму Сарҳадчӣ дар миёнаҳои ҷадвал аст. аз ин рӯ дастаи ноҳияи 5 барои боқӣ мондан дар чоргона кӯшиш мекард ва Сарҳадчӣ мехост исбот кунад ки онҳо мавсими ҷорӣ мӯътадил буданд ва боқӣ монданд. акнун якҷо тамошо мекунем ки дар натиҷа чӣ ҳосил шуд. дидори дастаҳои Сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ ва Сарои Камари ноҳияи 5 бинобар сабаби оғози корҳои таъмирӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҳамадонӣ ин навбат дар майдони хонагии ҳосилоти ноҳияи Фархор баргузор шуд. қисмати аввали бозӣ мусовӣ 0-0 ба анҷом расид ва мухлисон танҳо дар нимаи дуюми майдондорӣ шоҳиди голҳои ин нерӯсанҷӣ шуданд. новобаста аз кӯшишҳои зиёди шогирдони Номонҷон Ҳакимов, онҳо натавонистанд ки дар муқобили дастаи Сарои Камар натиҷаи дилхоҳ ба даст оваранд. голи аввали дидори мазкурро бошад маҳз дастаи меҳмонон дар дақиқаи 57 ба самар расониданд ки муаллифи голи мазкур аз дастаи Сарои Камар Муҳаммадрасул Муҳаммадҷонов гардид. дар дақиқаи 65 майдондорӣ бошад ҳамлавари дастаи Сарои Камари ноҳияи 5 Ҳусейн Яқубов аз як вазъияти хуби голзанӣ истифода намуда бо голи задааш ҳисоби бозиро 0-2 намуд. ҳарчанд имкониятҳои голзанӣ барои дастаи Сарҳадчӣ хеле зиёд буд, аммо дар ин рӯз футболбозони соҳибони наминалии майдон натавонистанд ки имкониятҳои худро ба гол анҷом диҳанд. дар дақиқаи 92 майдондорӣ бошад боз ҳам Ҳусейн Яқубов аз як ҳолати хуби голзанӣ истифода намуда дарвозаи рақибро рахна кард ва ду голоро дар номи худ сабт намуд. ҳамин тариқ бозии охирини хонагии дастаи Сарҳадчии ноҳияи ба номи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ дар ин мавсим бо дастаи Сарои Камари ноҳияи 5 баргузор шуда меҳмонон бо ҳисоби 0-3 ғолибияти навбатии худро ба даст оварданд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рақобатҳои дигари даври 25-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум. дастаи Норак дар майдони худ аз дастаи Исфара бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд. дастаи Парвозро гуфтем ки дастаи Рангонро бо ҳисоби 3-1 мағлуб намуд ва Масчов бошад дар майдони худ аз тими Сараз бо ҳисоби 4-2 дучори шикаст шуд. Моҳир бошад дар майдони худ дастаи Ваҳдатро торумор кард ва бозии мазкур 6-3 бар нафи Моҳир хотима ёфт. дастаи Сарҳадчӣ бошад дар майдони худ ба дарвозаи дастаи Сарои Камар гол зада натавонист ва меҳмонон бошад ба дарвозаи мизбонон ба задани 3 гол даст ёфтанд. Шодмон бошад дар майдони худ аз дастаи Сардор бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд ва Душанбеу Сомон бозии худро баргузор накарданд. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба ҷадвали мусобиқа. Парвоз бо 64 имтиёз дар мавқеи аввал ҷойгир аст ва Сардор бошад 57 имтиёз дорад, ҷои дуюмро ишғол кардааст. дастаи Моҳир бошад 52 хол, ҷои сеюм ва Сарои Камар бошад бо 48 имтиёз дар мавқеи чорум боқӣ мондааст. дар таъхонаи ҷадвал бошад дастаи Норак 15 имтиёз ва Ваҳдат бошад бо 9 имтиёз қарор доранд. ин нақши навбатии барномаи Фат буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. то барномаҳои дигар пирӯзу поянда бошед.